дуруд дӯстони азиз, дуруд он нафароне ки дар канали мо ҳастанд. имрӯз ман хонумаи картошкагӣ кардам. ана хеле бамаза аст, бо мо бошед. камасраф аст ва гӯем ки парҳезиам мешавад, яъне бегӯшт тамоман. худованд нигаҳбонтон. аз аввал то ба охир ролики моро тамошо кунед. бонуҳои азиз, кадвонҳо барои ин хонумаро тайёр кардан ба мо чӣ лозим аст? тухм, як дона каме об, намак, орд. мо ордро аз елак мебезем, тухмро мешиканем, бо оби хунук якҷоя мекунем. ҳатман обатон бояд хунук бошад барои хонума. ва камтар намак меандозем ва хамир мешӯрем. хамиршӯриро нишон намедиҳам, ҳамаатон метавонед. бози мо хамири хонумаро тайёр мекунем. дӯстони азиз, дӯстони азиз, мо аз об, намак, тухм, орд тезакак хамир шӯрем. оз як тараф мемонем дам гирад. аз паси начинкаи он мешавад. имрӯз мо хонумаи картошкагӣ мепазем бо картошка ва пиёз. бози ман картошка ва пиёза майда реза мекунам. кадбонҳои азиз, тавре ки гуфтем, мо имрӯз хонумаи картошкагӣ мепазем. барои ин картошка, пиёз, каме чеснок, касе ки мувофиқи табаш аст, бози инҳоро майда реза мекунем. шумо ина аз тарушак мабодо нагузаронед, чунки бемаза мешавад. бози ман иноя майда мекунам. азиз, мо картошка, пиёз ва чеснокро майда кардем. агар хоҳед чеснок намеандозед, акнун мо мурч, зира, намак, як қошуқча равған меандозем ва ин начинкаро мекобем ва аз паси тунук кардани хамир мешавем. кадбонҳои азиз, мо хамира тунук кардем. камакак равған ҳатман ранге ки самбуса мекунем. хонумаро пухта нашаме хела. хонумаи мо тавре ки гуфтем картошкагӣ аст. ози дӯстои азиз, мо камакак хамира руғанша тунук мекунем. дӯстон, ҳатман руған бирезе, руғани растанӣ боше, руғани маска ни в коем случае нарезетон. акнун чӣ кор мекунем? акнун мо ана тайёр карда будем картошкамона. ранги рӯретвори, яъне картошкада мо аллакай зира ҳама чӣ андохтагием ба маза шудагиай. нигоҳ кунем. бози мо иро мепечонем ранги рӯрет. тайёр кардем дӯстои азиз. иро ози мепечонем. нигоҳ кунем мара. ана идам ози руған карда, яъне ки и листай. ма ки листи манту надорам, да и мекунам паровар када. ирам тайёр мекунем ки сразу бумонем. бози ма ина мепечонем дӯстои азиз. яъне ки мо мепечонем. ана мехе ранги рулет ва мебурем. нигоҳ кунем. ҳои азиз, намхе рулета тунук мекунем ва пароварка мемонем. болоша камтар руған мекунем ва дар пароварка ма 30 дақиқа мепаза. вақте пухт бо ма шумода нишон медиҳем. кадбонҳои азизи мо, ана хонумаи картошкагии мо шуд. бисёрам бамаза аст. бои салате ки имрӯз саҳари нишонтон додум, бои салат мехӯрем. мира бо мо бошед. дар паноҳи худованди мутаол. худованд нигаҳбонтон.